Салому алейкум бародаро. Дидестен инами тени мечта. Ҳамя тар кардам дар мои об инаи средствай азлид ном дора. И хубиш яке занг панга мехира. Ман ҳамя рехтам гуфтам я тоза кунам бо ба ёдум зад гуфтам бе бачако да сиёнка ягон тавсиятим. Анака бачаҳо нигоҳ кунед. Ҳамя полни да ҳами рехтам. Барои на тено мечта беу бисёр дорам. Ҳамёро мегум тоза кунам. Тоза кунам и российская я чи хизмат мекунад да? Чем ай науда ҳами беуи ки корша гирифтагиай. Ҳами я чи хизмат мекунад. Анака нигоҳ кунед бачаҳо. Оз ина ман сиёнка кардам. Бо нигоҳ кунед. Баъди ёли чанд қаяк камтар тар кунам руғанош чизош тоза шаванд. Баъд бо баҳотиен ки чихе ҳами тоза шид. Нигоҳ кунед як ҷоя тамошо мекунем. Хоб моро пайгирӣ кунем бародаро. Бо ина нишон метим то камтар беста бо давоми видеода нишонтон метим. Ина бародаро анака нигоҳ мекунем. Нигоҳ мекунем ки чихе тоза шида ё не. Ина беҳтарин. Таб тоза шо руғаноша ҳатто тоза кадай. Ҳамеро просто дастотон эҳтиёт кунед. Гарен даста мезана. Просто тар кунед ба гирешон ягон ови простой қати як бушӯеша бо ба ягон наждак баждак тозаш кунед. Агар руғанӣ боша, агар руғанӣ набоша ҳама хеле бо метавонед қоқш кунед, истифода барен. Бо хеле як давлатай. Бо дарси оянда бо ин инҷаш ки кандагиай диден, бо ира нишонтон метиҳам ки бо иша чӣ истифода бурдан кор, чӣ кукан дар кор, партофтан дар кор нест, ира қат кардан дар кор нест. Вообщем бо ҳам хеле уроко ҳастай, бо нишонтон метиҳам. Ира ман хай тоза мекунам, фурӯшда мебурорем. Зиндаву сарбаланд бошед. Бо чизе манене ягон мақсадо дошта бошед дар комментария бинависен ки бо мо ҷавоб гардонем. Хоб, зиндаву сарбаланд бошед.